вақте ки туро надида будам, орзуи бо ту вохӯрданро доштам. медонӣ ҳисси ман чӣ гуна буд? мисли гуле ки солҳо обро надида, пажмурдаву хушкида, аз офтоб рӯй гардонда. омадани ту ба он гули хушкида мисли бороне буд ки ба он зиндагӣ дубора бахшид, зебогиву таровату хушбоӣ дод. ҳамин гуна бо омадани ту зиндагии ман низ иваз шуд, ранги дигар гирифт ва гулҳои орзуҳоям оғоз карданд ба шукуфтан. табиат аз нигоҳам рангин камон шуду ҷомаи сабзи худро ба тан кард. гаҳ-гаҳе қалбам ончунон ёди ту мекунад, ки гӯё булбул парзанон барои гул меояду нишаста бо тамоми вуҷудаш месарояд, ки аз шиддати нолаи он булбули ошиқ боғбон, ки пирамарди кӯҳансол аст, ишқи ҷавонияш ба хотираш меояду ашк зи чашмонаш ҷорӣ мешавад. ишқи ман бошад, ана ҳамин ҳиссиётро ба ман медиҳад. азизам, шояд танҳо касе набошам, ки дӯста дорам, аммо касе ҳастам, ки танҳо туро дӯст дорам. зиндагӣ хеле зебост.